Бояд дар забономӯзии худ аз ӯ такияе, ки имрӯз ба дастуру қоида дорем, ба такия ба матн гузарем. Ин яке аз заруратҳои асосии мо барои наҷоти забон аст, зеро агар ман ина мо бо мактабам сару кор дорем, бо донишгоҳам сару кор дорем, қисми бузурги дарсҳои забони мо омӯхтани дастури забон аст. Яъне 10 сол таълим метиҳем: исм чист, сифат чист, зарф чист, зарфи замон чист, зарфи макон чист, сифати феълӣ чист, феъли ҳол чист. Ҳаминҳоро бояд аз ёд кунад, аз ёд кунад. 11 сол мехонад, дуруст равон гап задан наметавонад. Фақри забонӣ имрӯз дар ҷомеа ҳаст. Бибинед, ҳатто мансабдор мешавад, дуруст гап зада наметавонад. Чаро? Чунки солҳо ҳамин исму сифату феълу ҷонишин хондааст ва ин одамро забондон намекунад. Ва вақте ки ба инҳо эрод мегирем, боз як гапи хуб аст, мега: «Хай, ман филолог набошам». Масъала ин буд, ки агар ба ҷои қоидаҳои дастурии зиёд худи матн хонда шавад. Масалан, агар як бачаи мо аз синфи чору, панҷу, шашу, ҳафту, ҳашт худи Гулистони Саъдӣ, худи Бӯстон, худи Шоҳнома, худи Маснавӣ, худи Ҳазору як шабро ҳамчун матни таълимӣ, шарт нест, ки тамоми Шоҳномаро хонад, ҳадди ақал як 2-3 моҳ, 6 моҳ, ним сол ҳаминро бояд хонад ё як сол Гулистону Бӯстону хонад. Вақте ки бо матн кор мекунад, забон боз мешавад, бо тафсир кор мекунад, забон боз мешавад. Грамматика ё дастур бояд барои шарҳи ҳамин матнҳо кӯмак кунад. Ҳоло матнҳо барои фаҳми грамматика кӯмак мекунад. Дар китоби дарсӣ аввал қоидаҳоро меорад ва як мисол аз Айнӣ, Улуғзода, аз шеъре як чизе меорад, мега, ҳамин хеле истифода шудааст. Манзур ин буд, ки забоншиносӣ ва адабиётшиносӣ як илмҳои бисёр муҳиманд. Бе онҳо таъриху сарнавишти забони мо бо таҳдид рӯбарӯ мешавад, вале он барои мутахассисҳо аст. Он як, вале агар бача як муқаддимае аз қоидаҳои забон донад, вале бештар, шояд 70-80 дарсади таълимоташ матн бошад ва бо худи забон ошно бошад, маҳсули бештар метиҳад. Ҳама дар шакли ҳам шифоҳӣ, ҳам катбӣ ё хаттӣ навиштанро меомӯзанд. Масалан, тасаввур кунед, ки ду ҳолат аст. Як вақт ман биёям, ба шумо дар бораи як себ маълумоти зиёд диҳам, ки масалан, ин себ аст, навъаш ин аст, ира Мичурин ихтироъ кардааст, и дар зимистон тобовар аст, дар тобистон хел аст, чанд вақт места, дар бозор хуб аст. Як вақте аст, ки гӯянд, ки ами себа бихӯр. Шумо ами газида хӯрдед себа, ан як эҳсоси дигар аст. Бинобар ин мо дар бораи забон ин қадар маълумот метиҳем, ба даруни матн камтар медароем. Ин яке аз мушкилоти равиши таълими имрӯз аст. Дар адабиёт ҳам ҳамин хел. Китобҳои адабиёт бештараш тарҷумаи ҳоли адибон бо мебинед, давраи ӯ дар кадом ҳоким, ӯ давра чӣ буд, чӣ сиёсат буд, замони Саидо аввал мебиё, ба вазъияти иҷтимоии замони Саидо, ба тарҷумаи ҳоли Саидо, ба бачагии Саидо, навҷавониш, ҳамихе мерад, охир да як ғазалашам меояд. Баръакс, агар як саҳифа маълумот дар бораи Саидо мебуду 20 ғазали ӯро шарҳу аз ёд мекард, ани мешуд соҳиби забон. Ав маълумот дар бораи Саидо, дар бораи тарҷумаи ҳоли, соли таваллуди Рӯдакӣ, ин дониши илмии фактология аст, вале ин маърифати воқеии забону адабиёт нест, ки соли таваллудоша донӣ. Аз ин рӯ ин пешниҳоди аввал буд, ки агар дар низоми маорифи мо ҳамин тағйир шавад, дар забондонии миллати мо ҳам тағйири усулӣ мешавад.